оҷонсии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи Тоҷикистон дар 6 моҳи аввали соли ҷорӣ 37% фаъолияти хешовандони наздикро дар идораҳои давлатӣ ошкор кардааст. Аксари ин парвандаҳо соҳибони мансабҳои хурди давлатиро фаро мегиранд, ки оҷонсии зидди фасод мегӯяд онҳоро бартараф кардааст. дар соҳаи тандурустӣ 13 ҳолат, хусусан дар марказҳои саломатӣ аст. ин роҳбари мақтабот аст, роҳбари муассиса хешовандони наздики худро ба кор қабул кард. дар соҳаи маориф инчунин директорони мактаб то келидомо фарзандони худро ба вазифа таъин карда мақомотҳои қудратӣ нестанд. ба қавли коршиносон ин дар ҳолест, ки дар як идора ва зери раҳбарии ҳамдигар кор кардани хешовандони наздик қариб дар ҳамаи ниҳодҳои давлатӣ ба мушоҳида мерасад ва бояд мақомоти оҷонсии зидди фасод ошкор кардани ин мавридҳоро аз мақомоти болотар шурӯъ кунанд. вақте ки танҳо ҳамин мактаби миёнави ин чизоё мегиранд, ин аз ҳама ваёи сабукда ҷойе ки одамо он қадар ҷавоб дода наметавонанд, одамо таъсирашон нест ба ҳамон коррупсия. барои ҳамин барои галочка, барои ҳисобот якчи нишон доданашон дар кор. вақте ки сухан дар бораи мақомоти давлатӣ мерад, сухан дар бораи мақомоти ҳокимият мерад, унҷа ҳар яке уно масалан ҳамдигариш хати як пайванде доранд, инаш через мекунад, инаш через мекунад ва ҳамон хати шикасе унош ҳамаш худӣ. барои ҳамин уноя ҷазо додан қин душвортар дилашон намешавад ёки зӯрашон намерасад. ин хеле гапҳо ҳаст. дар пайи санҷишҳои оҷонсии мубориза бо коррупсия дар 6 моҳи аввали соли ҷорӣ 237 мансабдори давлатӣ ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида шуданд. боз ҳам бештар аз ҳама ҳолатҳои коррупсионӣ дар сохторҳои вазорати маориф ба қайд гирифта шудааст. асосан дар ташкилоту муассисаҳои соҳаи маориф ва илм 21,3 миллион сомонӣ, боз ҳамин ширкати саҳомии холдингии кушодаи барқи тоҷик 4,1 миллион сомонӣ ошкор шудааст ва кумитаи ҳифзи муҳити зист зерсохторош хади 12,2 миллион сомонӣ. зарарҳои калони молиявиро пас аз санҷиши буҷаҳои маҳаллӣ дар шаҳрҳои ҳисору гулистон, хоруғу конибодон ва ноҳияи фирдавсии душанбе ошкор карданд, ки аз 2 то наздики 6 миллион сомониро ташкил медиҳад.